ҳамада салом алейкум дӯсто, хуш омадем ба канали Эсим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Номат палангая. мувофиқи графикаи канал бояд ки имрӯз дар канал барномаи криминали расследования барояд. лекин мавзӯе ки мо гап мезанем дар бораш аз криминали хориҷӣ чӣ фарқ дорад? Аз ҷиноятҳои хориҷие ки мо оро таҳлил мекунем, ин ҷинояте ки дар дохилай, фарқияташ чие? Ҳеҷ чиз. ҳардаш даҳшатнок аст. аз ҳамин хотир таҳлили ин мавзӯъ дар ин видео мешава ва мо аз ҳамин рӯз оғоз мекунем. Чандума имрӯз? 28 октябр. Бале медонам ки чунин рӯз ҳастай, лекин бо як рӯзи дигар дар сообществои Эсим Шарипов ҷорӣ мешава. 28 октябр рӯзи ҳуқуқи занҳо ва якумин барнома оғоз мешава дар ҳамин канал ҳуқуқи зан. Эй, номат палангая. Бале. Як каса рӯбаҳ меган, як каса мирғ меган. Ҳамара аз кӯдаким дар қатори номи Муҳаммад бо паланг гуфтагиянд. Шахмат. агар ки дар шумо фитабочка, ҳиҷома ва массаж лозим боша, шумо метавонед ки ин корро дар ширкати Шифофармо бо истифода бурдани промокоди Эсим Шарипов бепул бикунед. Мерай пиштаку тамемола, поҳо тамемола. ва ҳамчун доранд доруҳои гиёҳӣ марҳамат. бародаро, ира медонед чия? Я почки ай фирмаи арабист миёд меган. Ин метавонад санг намаки гурдуҳои шуморо брезуна ва ҳамчунин васпалениша бигира. бародаро ки приступ мехабанд гурдуҳошу метавонад ки табобатш кунад. марҳамат бародаро. Занг бизанен. Якимуш очаи Россияра қати Россиядор якҷоя када биго. Ки мардами мо ин қадар ранҷи азоб кашид. Братишка, охи ина нигоҳ када, майна ҳозӣ нигоҳ ки гуфтум ки бобоҷон 88-та лангарира қати ҳаммаслакҳошон якҷоя када бигом. Фаҳмидӣ? Анака гуфтум ки Эсим Шарипов респект. ай уш марино кери бачата садқа мега ова ая тарафи дига ай пишти неми коля таҷик да тирмай ман намедонам ай ҳамиҷа то Симферополро гирифт. усмон, салом алейкум брат. худат ягона одаме ҳастӣ ки дар бораи ҳамин лангулие ки баромада Қуръону расулу Аллоҳа даштом карда биромадан фиқ карда дар канали шумо ягона ту буди биромади гап задӣ ва одаме ки ин кора то охира бурдаиста ин одам маем. Дигар кас дар ин бора гап намезана. Ва дар ин бора албатта гуфтӣ ки мисол ин занакора медонам ки ин масъалаҳои нестае ки ту баррасӣ кунӣ, ту пешбарӣ барои хотир ин масъалаҳо да. Бале бародаро, усмон нарасен. ин усмон мақсад одаме ҳастае ки ман то ҳамин рӯза надидамша ки мисол дар ҳамин хел корро мирғӣ кунад. Мирғиша мисол ман надидам. агар да бошад ягон ҳолатҳои чунин ҳолатда дар ман роӣ кунед. фақат ин одам наметавонад ки ин хел чиза мақсад расследованияша бара пеш. аз ҳамин хотир чӣ хеле ки мебинед мисол қадар хуб бохабар нест аз чунин ҳолат. усмон ҷон брат, занҳое ки оли дар бораи Коля гуфтӣ, ино кор дарозай. А ин занҳо чӣ хеле ҳолати крокус буд, одаморо гӯшошона бридан. Ти қатӣ ма алоқа бирод, ти қатӣ ма дар инстаграми ма ё менависам та ҷавоб те. Ма барои худат ё ки зангт мезанам, штоби худат бидонӣ чӣ кор кардагиан нисбати ин занҳо. фақат дар ин ҷамози кора пеш бурдаистам ҳаст ҳамаи чӣ вақти соати худаш қатӣ. Чӣ гунае ки дар крокус одаморо гӯшошона бридан ба любой кор қоил шидан, ҳамин кор ҳамин хелай ва худи лангули ҳатоира доказат кардагиай. қати агенти ма суҳбат карданда ки дар кор шава як корот мекунанд ки мурдаи лелина фалон беҳмадон таҳти зулм қарор доранд, чунки ин гапоро гуфтагианд. так что худ ҳаматарафа респектай. ин мақсад маҷбур накунед ки дар ин бораҳо гап зана, чунки аз як тарафи дигар зурш ҳам намерасад. барои ҳам хотир барои бехатарии худша монем бесташ. лайк модана фаромӯш накунед ва давом метем. баъд як хабари хеле ҳам муҳим барои мардуми муҳоҷир. ҳуҷҷатҳои муҳоҷиратиро аз нав кардан дар кор. фикри дароз накунед, роҳш ҳаст. пешниҳод мекунам гузаштани сарҳад Москав Қазоқистон бо мошинҳои замонавии Kia Carnival. ронандаи бо таҷриба бехатари шумо дар роҳ ва гузаштани шуморо дар сарҳад кафолат медиҳад. аз салони кушоди Kia Carnival сабаби бароҳат рафта омадани шумо мешавад. гузаштани сарҳад бо ин ширкат тез ва осон мешавад, чунки қоидаҳоеро медонанд ки сабаби мушкилии шумо нагардад. кори муҳима ба фардо нагузоред. шумо метавонед ки айни замон забранӣ вақт кунед вақти рафтантона ва дигар ташвиш нашин. ба хости Аллоҳ сафар бо ҳамроҳи ин ширкат оромии шумо ва боварӣ бар рӯзи фардост. ва дар ҳамин видео тамошо ки усмон ки ма дар давом мемонам эфира гап задагӣ бидем. мо чӣ гуна маълум мешавад ки занҳо зери зулм қарор доранд ва маҷбуранд ки
тарафи уно ба фоидаи уно гап зананд. Ассалому алайкум, мардуми муҳоҷир, мардуми тоҷик, бародарон, акау хоҳарон. Ози нашоти ма гап омадасе как буто Эсем Шарипов мара заказ карда бошад ёки фалони фалониш мара заказ карда бошад. баъзе буд ки гапҳои ман дар дурӯ ҳархела шид. Э мардум ба ӯ хотире буд ки занаки тоҷика дурусти кала дизидан. Агар ман ин корро намекардам, ӯ занакора ягон фалокат мешид, ҷавобгариш дар ман буд. Шумо худтон диден ва ақл дорен ва мешнавен суханони мара ки ман ягон сухан ай пеши худам гуфтагӣ нестам, ин ягон чи передумат кардагиам нестам. хоб дар инҷа духтарака баровардан задан занг задак модар гуфт мо ки бандит набудем, мо ки ҷинояткор набудем, мо ки алҳамдулиллоҳ шапошапак ки намекунем. барои ҳамун хотир бировардем дар Эсем Шарипов гуфтем ки ба ягон мақомот гап зана ва чӣ хеле ки маълум аст ба мо Исҳақ Якубов юрист аст, ба ӯ мо муроҷиат кардем. хоб мо дар инҷа пауза мекунем, записи дарозай алоҳида дар ин бора гап мезанем пурра ва дар умум чӣ гуфтаниям. Ки буд номаш озбе номдан пата фаромӯш мекунам пастаяна. Сабур сабурит сангпарит ҷарпарит гӯш кун мара. Занҳора ба ҳоли худшон мон бестанд, пас ҳолсува кашак накуншон. Ягон ҷинояткор аз ҷабрдида допрос намекунад, ягон ҷабрдида дар ҳузури ҷинояткор гап намезана. шумо сари кира тов доданед? шумо кадом мардума фаҳм карданед? халқи тоҷик, мардуми тоҷик беақл нест ёки ҳамин қадар фикртон нисбати мардуми тоҷик пастай, ҳамин қадар шумои халқа беақл хиёл мекунед ки пад ҷинояткор мебарад ҷабридар аз дасташ мегира, мега ку ту бугӯ ман тура задам. кадом заргӯш дар пеши гир гап задагиай ото дар пеши рӯбаҳ. занҳора ба ҳоли худшон монем беста. арз кардани посолство рафтани дар номи ма арз кун. ина ма дар инҷа мегум муҳтарам масъулони посолство, аризаи ҳамин сабурай, ҷамбурай, замбурай бигирин. фақат имзоша бигирин ки дар аризааш чӣ менависа, имзоша бигирин. баъдан ма кор мекунам дар ин бора дар асоси ин. ва дар ма алоқа бироен ки чӣ гуфтагиай нисбати ма, чӣ арз кардагиай. аз ҳамбур ту и занора мон ба ҳоли худшон беста. ма ҳар як кадомаш қатъи отчёт мегирам, мепурсум чӣ ҳол доранд, дар куҷо қарор доранд, чӣ кор кардаистиянд. якташ агар связда намебирояд, якташ аз связ гум мешавад, ту ҷавоб мегӯй. ҳамчун далер момаҷон лангулӣ сангбур ва унау ки буд махром сайҷалолай сайниқридинай кияй. вай нисбати ин занҳо ва нисбати далер як мушкилӣ мешава, мо ҳама мардум аз шумо мебинем. озӣ мехези мегӯй ту чӣ аз кӣ мебинӣ? мада фарқиш чи? ту кӣ? ту медонӣ, ту прекрасно медонӣ тағота тузошон пас чи дестаи ку вақте ки ба сари ма роӣ мекунӣ. тағора вақте ки ба сари ма роӣ мекунӣ тое ки ма беистам нашидеста. акун гап мезанем дар бораи момаҷон. дар канале ки биромад эфири Аюбда якам тарша шав тамошо кардам. дар вақти эфир сиёмка доштам, чӣ хеле медонӣ, баъдан дар канали ман видео биромад. ман шав тамошо кардам, баъди сиёмкам, баъди барномам дар ҳамҷа гуфтае ки ҳамин гуноҳи ма чия, хича бели пушисти гирифтестай. ман намедонам мумкин ае ки Аюб метавонист дар изи саволаш ҷавоб дода, ё ки метавонист, ё ки наметавонист, ман намедонам. мақсади гап ки ҷавобша нагирифт, ман ҷавобша дар ин видео мегум. саго фарин задагиша ман адказ наминомай гап гуноҳта гӯш кута барои чӣ ту гунаҳгорӣ? охай задаиш бре сайҷалола бақапи ман лангария чуа қапиде савол кирата қанчиқ мегӯй? овол ман тира мегум ола каро бо вақта гап надорам ола баъд дар барнома ти мерам қанчиқи маълума каробе каробе. инаи одамо баъдан зору нола мекунанд ки инора дашном кардан. бе ҳичи дар канали дар эфир ё шахс медарой бе ҳичи гап ногуфта дар комментария дашном хати менависи қабул кунанд. ту ки худат? ту марди? мардаки? мардаки? чӣ баъди қанчиқ мегӯй? ту қанчиқи набоши фитна намедозӣ. доказат кар. ман тура реални қанчиқ мекунам. инами тура ман момаҷон реални қанчиқ мекунам. набоши фитна намедозӣ. доказат кар. доказат мефоди. ҷабе ҳар се ту ҷабе ҷабе далер амиҷай далер амиҷай доказат ки твар далер фарқи аз амотоли
دلیر تو قطی ما مدینه گابزا ول برات برات گابزا. قطی دلیل در تلفنش گابزا دلیر همیجایی بگاندون مرا نگاه که خانچق بس گاب ندارم ولی یک در جای دندون قطی ما وقتی که در افیر دیگه کس میبره خوشرو گاب میزنند ایما گاب میگیرن لیکن ما میبینیم سبب از گاب گرفتن سبب چیه اول دلش تماشا کنیش مو داشت تا میبره میگه که گناهی ما چیه از ما میگم گناهی تو چیه قطی ما گاب زته افیر ما درآمدگی مردم این ها همون دخترکو هیچ کنه این یه دختره که دلیر گرفته کارش ورده همه را پگا این ایسا چی میگوی از بیت داد این دختره وری سگ بلد ای کون این دختره که این دختره که همش کرده میتونی تو خانچقی تو خانچقی ای توار چی ای چی ای وای اینا بیاد اینجا بخوار جون اینجا بیا چی ای بس کرو نکش تلفن کرو اینجا بس بگذار خارجون بیا Да, куни матра то уже шишти уже, ты куш кшиди. Ты да, ты шишти уже, да, списка кушиди твар. Давай не занако аккуратно канчок. Бегабзан. Там уже ты да уже да списка дромади. И чай? Ты без хоро. Ина саволш бути, хой саволш бути наста. Да пешитон? Е, ставин савол. Сурата, как гушкне? Иджа жан накне, сурати май, ина ма сапасиятам. ягон кас мара лад накада. Тра гуфтан ки даҷа. Якум ҳамеша яқин бояд ира дар сартон ҷо кунен. Илтимос мардум, ҳамеро дар сартон ҷо кунен. Мувофиқи ягон қонун, мувофиқи ягон ҷомеа, дар ягон ҷо, ҳатто дамедонам ма ягон кишваре боша, агар ки мардумаш ҳамаш девона боша. Дар ягон ҳолат ҷабр дидара дар назди ҷинояткор бозпурсӣ намекунанд. Ягон ҷабр дида дилхоҳ агар одаме набоша ки дилаш пир набоша дар назди ҷинояткор гап намезана. Барои ҳатто мешава ҳолатое ки ҷинояткорро дастгир мекунанд мувофиқи фотороботошон дар пушт як экране мемонанд ки ҷинояткорро дар пушти экране мемонанд ки ҷабрида аз ин тарафи экран тамошошон дора ҷинояткор рӯи ҷабридара намебина. Чунки метарсанд. ҳатто одамое ки дар пушти панҷараанд аллакай намехоҳанд ки ҷабрдидаҳое ҳастанд ки намехоҳанд ки бидонанд ки дар борашон ҳама маълумот доданд чунки метарсанд. Ино қарор доранд дар дуруни ҳамун склад тамоми одамое ки нисбатшон зулм кардаганд дар ҳамон атрофшон қарор доранд. Ино мара меган пирсишина ва вақте ки ино меган ки назадай мардум мегӯяд ки охир нагуфт назадай. Э бародар ақлтона кор фармонен дар куҷо қарор доранд ё чӣ биган хиёли шумо чӣ меган бале мау ту фикр мекунем ақли солим қатиги ҳоз дар ҳамин ҷа бигӯяд ки ту тамом прямо эрфи рафта дига ё ягон ҷо атмаска надоранд ӯзана кишта наметонанд. лекин ин хоҳар ира намефаҳма. Ин хоҳар ира намефаҳма ба хотири чӣ ба хотири тарс. Вақте ки одама моҳҳои дароз рӯзҳои дароз нисбаташ зулм кардӣ вая мисли як вая вори лапух мекунӣ. Зулм ақли одама тарс ақли одама кун мекуна. Хуб гӯш мекунем гарчанде ки бо вуҷуди оне ки дар назди золимо буд ма аз ҳамин сухан пурсидагим шумо гӯш кунем рафти ҳамин сухангӯйра ягон кас мара лад накада тра гуфтан ки даҷа кишанта разбор кадему иҷа ягон гапи чап неста ӯ занаке ки сурата ба ҳамон одамира партофтад ӯ одам худаш я машиника мара мехост ки бигира ма и дунёда бесоҳиб нестам дар ин мулки мардам чӣ гапай дар сурат дар сурат чӣ гап хоб чӣ хеле ки гуфтем гуфт ки ман созум ма ягон чӣ нестам яке баръакси гапҳо ки дар асл ҳаст. салом алейкум ба ҳамаи наҷа акай сайҷалол хайна ман зуг маҳуи кадмана ки шумо маҳкам яъне ки ин якум нисастиковка ба хотири чӣ мешавад ба хотири оне ки маълумае ки дихта гапҳоеро гуфтестае ки дар асл нест дар асл задагӣ ҳаст. И маънои ӯро дорад ки ира ҳамун гапҳоеро гуфтестае ки гуфтианша ки бига ва вақте ки придумат кардагиян ки бига вақт барои гап сохтан хеле ҳам кам буд. Яъне ки вақте ки гапҳо баромад уже ино қатъи алоқа карданд ва то вақте ки лангули пеши ё рафтана уже заноро тайёр карданд ва ҳама дар ҳаяҷон сангпарае ки вайшам дар талутуб иношам дар талутуб ҳамин версияра хуб омода карда натонистанд ва мо мебинем ки версия чӣ хел шикастагиае я занаки мамароза анами сурати мара партофтагиае нигоҳ кунен дар сурат чӣ гап шидагиае метавонист бигӯяд ки як занак ҳамин сурата партофтае не ки барои чӣ хотир занаки мамароза барои хотире ки вақте ки одам гуноҳа ба кала гирифтанӣ нестае гуноҳ наметавонад ки дар воздух мона бояд гуноҳа дар сари як одами дига бимонӣ ва мардум абсуждат мекунад ва он занаке ки нисбати чӣ гапа гуфтаистиян он занакира нигоҳубин кардагиае ӯ мехеза қатъи разбор мекунад ки ту мара чӣ гуфтӣ ва дар байн кор ҳамихе каша мешавад ки гунаҳгорои аслӣ боқӣ мондагӣ меистанд
ва ҳамин хелам шидестай шидеста буд ма ай тараф биромада агар рост накунам нафаҳмонам заноро нагум ки мо ай шумо хафа нестем ором шен ин зано мехезан ич хатиш разбор карда мешинан ки ту маро хеле гуфтӣ ногаб дар бораи нест гӯш кунин ман нагуфтестам сурataки партофтай саволи не ки дар сурат чӣ гапай мара гӯш кӯ ҳамаш тинҷай ва дар бораи сурат гап задестам чандин бор пурсидам ҷавоб наметиҳад чун барои чӣ барои он хотире ки загатовлини гапҳоеро гуфтестай ки ба ёдаш ҳастай гуфтагианша ки бигап бояд пира бояд бига ёдаш наброяд фаҳмидин факти оне ки действительно и кор бидак действительно и кор задаги буд агар ки занира мамароза гуфтеста занира гуногор кардеста ки дар хонаш буд агар ки чунин кор мебуд дар бораи сурате ки мо гап задестем дар ҳамин кор ӯ зана гуногор кардестай дар худи видео чӣ ба ки сини зан гап назадестай фаҳмидин бо як бор дига хоҳар ман тара гуногор накардестам ман тара медонам дар зели зурум қарор доштӣ ман фақат мардум да фаҳмондестам ки чӣ гуна момаҷон дар иҷа гуногорай барои чӣ мега ки ман гуногор нестам хуб гӯш кунин кори дар ин байни рух мета ки мувофиқи модай чунин мода ҳастай гӯш кунин мара гӯш ку хоҳар мара гӯш ку хоҳар иди нахуй твар хоини миллат ман тара тамошо ки чӣ кор мекунам ози тамошо ки дар кошинаи ман тишишти гапа мегирезонам ман хати вай духтар гап задестам ту куҷо мебироӣ монеа кардан барои кора бурданай ин монеа мешава монеа барои ошкор кардани ҷиноят чунин мода аст далчи خواهر سوال بود که خواهر صورتای تو برای چی دست میاد نه خوی ما را سوال تیم تو چی کار داری مرا سوال میتی که ما را باید چی سوال بتم یه بار تصور کنیم یعنی که دختر رفتیم گفتین که چی جواب بتیا تیار کردین شما دای کارو استوین با اکنون مرا میگین که ما باید چی سوال داشتیم پره نکردین شما کردین شروع را میگین که بازا با در خطون داخل داره چراغ ظلم ظالم تا دم محشر نمیسوزد اگر سوزد شب سوزد شب دیگر نمیسوزد لیکن ای شما یک شب نه چندین شب که سوخته است اکنون وقتی پوف کردنش رسیدگی دی نخوی ما را سوال تیم سوال بته اکاین اما صد در صورت چی گپای در صورت چی گپای چی گپای در صورت زنک با زنک تو یعنی بچه ترا نزدای مرا بچه نزدای پروستانی امیدین وقتی که سوال میتی уже гапи заготовлен раису гуфтестай кашталам ай тепом гирифт дихта ақорат накугу бировардам ай даҳани дар берим бригадири калон шуд вақте ки гапҳое ки сохтан чӣ гуна мебарояд вақте ки ман мегум дар сурат чӣ гап шид аю тараф момаҷон мега ки кӣ зад ва дар саволи ман не дар саволи момаҷон ҷавоб мета и чира нишон мета ӯ онеро нишон мета ки привилегия дани момент дар дасти кияй яъне ки ҷабрдида кира мехоҳад розӣ кунона дар саволҳои худаш фаҳмидин барои чӣ хотир дар саволи ман ҷавоб наметия муҳимтарай дар ин момент а дар саволи вай ҷавоб метия ва ҷавоб чунин буд ки як занаки ҳамин дирн и ҷавобҳо сохтаанд як занаки ҳамин дирн ҷавобҳои сохта чунин мешава як занаки ҳамин дирн як рӯз я чанд рӯз фаҳмидӣ ина ҳамин хеле корҳо мақсад ин саволҳое ҳастанд ки дақиқ нестанд вақте агар чунин кор дақиқ мебуд номи ҳамӯза намегуфт як ябора инора диққат битен дар ин моменто ин ҳамаша ҳамин корона я бевай машини ки фоҳиша хоҳарҷон гӯш кун вақте ки савол дига чиай ва и духтар рез ки гап мезана ки и ҳамин корра як зана ки фоҳишаи машине ки дига кардестай яъне ки бо тасдиқ мешава оне ки ҳадафи ино барои версияи нава сохтан оне буд ки ҳама корро бора дар сари як одами дига бизананд ва гуногор кунанд лекин беақлӣ дар чие ки чӣ хел шумо як занакиро гуногор мекунед дар дига кор дар ҳолате ки мо на танҳо сурат балки видеоро доштем аниқтараш гап дар бораи он мерава ма хиёл мекунам ки ино вақте ки версияро сохтанд дар бораи вуҷуд доштани видео дарак надоштанд чунки ма дар иҷа скриншоти сурата нишоншон додам дар прямой эфир ва дар видеои якумам ма и занҳоро намонда будам ягончишона ва вақте ки дар эфирам далер биромад гуфт ки занакҳоро намондаем ма гуфтам ман қатъи бояд суҳбат кунам ман суҳбат накарда чӣ хел мемонам фаҳмидин барои ҳамин хотир версияё дар ҳамин ҷа мешканад ино танҳо дар бораи сурат фикр мекарданд гӯш кунед гӯш кун биё қатъи мо ҳардумо хушу суҳбат мекунем яъне ки мо қатъиам суҳбат кунам монуш часпидӣ нигоҳ ки хоҳарҷон ман гуфтестам ки кӣ роӣ карда ки чӣ кор карда ман пурсидестам дар бораи ҳодисаи дар сурат гузашта дар сурат чӣ рух додагиай чӣ кор шидагиай барои чӣ ховӣ
яъне ки гап дар бораи сурат рафтеса, ино дар бораи видео намедонанд, дар бораи оне ки дар мо видео ҳаста, дар бораи видео намедонанд ва хиёл мекунанд хай сурата чӣ хеле мисол хай хове ё ки ягон чи дигар гуфта мепӯшонанд. Аз ҳамин хотир версияи ё мешикана, чунки баъдан видео мебирояд. Ман тоқати хичон гап намезадам, ман видеоро намебировардам, не ки дар канали чандин одами дигар уже кай баромад, ино занакоро рафтан баровардан дар каналошон, дигар дер шидагӣ буд барои набировардан. Ба ҳам маҷбур шудем видеоша бирорум. Хоб гӯш кунин. Часпидести, момаққил часпидести. Я трезоровки. Ассалому алейкум. Як секунд бародар, ман хотем суҳбат кунам. Часпид овоз. Дар сурат чӣ рух дод агар бахши зиёд як маротиба дигар? Дар ҳамин ҷа ҳам бародаро дар чунин момент ман намедонам аз чӣ хотир ё ин ки шумо чунин ҳолато гузарондагӣ нестен ё ин ки набуден дар чунин ҳолато. Чӣ ба ҳамин қадар гап муҳимай, ҳамин қадар саволҳои муҳим рафтесай, шумо дар мобайн медуроем бо дахолат мекунед. Монен ман ҳамира пурсум. Часпид овоз. Дар сурат чӣ рух дод агар бахши зиёд як маротиба дигар гап занем? дар сурат ака гуфтесам ки як рӯз пешай, як рӯз ду рӯз пешай оилагирӣ қатъия занак ҷанг карда будам. ай пишти як ними проблема чӣ монда ҳамин ҷои кор ҷанг мошид. Чандум числа буд? Задак марад муро задагиам узанака. Чандум числа буд? Развой монтин. Чандум числа буд? Оилагирӣ омаде оилака гирифтем. Чандум числа буд? бир ҷанг накунӣ кор кунӣ. Ман гуфтам ай бида ҳамин чидам шид. Хоҳарҷон нигоҳ кунед. Саволҳои мо ира моменти тарс меган тестар, яъне ки тестар версияере ки дар сар ҷорӣ кардагиян бугуму озод шам аз ҳамин ситуатсия. Гӯш накардестай ин духтар ма чӣ мегум. Муҳим нестай ки ман дар ин чӣ мегум. Муҳим оне астай бига он чизера ки гуфтагианша. Саволҳои мо кӯтоҳай ҷавоби кӯтоҳ дора. Историяша не. Дар сурат чӣ кор шид? Гуфте ки ҷанг кардем. Савол кадом числа буд? намедонам ду се рӯз пешакӣ буд. ҳамин нав ҷанг кардем. намедонам ду се рӯз пешакӣ ҳамин нав. Гӯш кунен баъди хат. Як бор дигар гӯш мекунем ҳамин момента. намедонам ду се рӯз пешакӣ буд. ҳамин нав ҷанг кардем. ҳамин ака худаш простани ай тефм гирифт. ман и акара набарот гуфтам дар падар налат бира. фаҳмиден? яъне ки ман дар бораи числа гап задаистам, и боша ӯ мардора ҳифз кардестай. фаҳмидестен? гап дар бораи чӣ мерава? ман савол додестам, и ҳаракат кардестай ки ҳифз куна ва аз саволҳо бигзара, чунки аз и ҳамира мехоҳанд. тефм гирифт. ман и акара набарот гуфтам дар падар налат бира. ай пишти даҳан шуда ай тефм гирифт бибро кор накард дигар тамом. уволти ними қага. хати занак ҷанг карден. рӯзша наметони гуфта кай буд? чандшанбе буд хатияби? намедонам кай буд рӯзуш. гузашт бирафт ӯ вақто. ман 100% ман вақто тинҷум. намедонам ака рӯзуш кай буд гузашт бирафт ӯ вақто. яъне ки дар бораи як чизе ки хеле ҳам муддати пеш рух додагия. вақто тинҷум метенака. вақто 3-4 моҳ пеш буд ки ӯ вақто. даҳми инами моҳи инами оилака гирифтам буд. даҳм числа? я ду се рӯз пеш. даҳм числа ду се рӯз пеш намешава апа хоҳар. ирӯз 23 май. Санчок, чира гуфтастай даҳам буд. ту чӣ провокатсия дорӣ? Санчок. ака нигоҳ кунен дар ҳамин ҷа муҳимиш чӣ гап мешава. хуб гӯш кунен. момаҷон мегӯй ки ту гунаҳгор нестӣ. Санчок, чира гуфтастай даҳам буд. ту чӣ провокатсия дорӣ? Санчок. момақатиш гап зан. инаи монеай барои ҷиноята ошкор кардан. чунин модда ҳастай дар қонуни ҷиноӣ. фаҳмо? и тарафша юрист ту гап зан и тарафуша. и тарафуш кори ман нестай. гап занам. бой додӣ. бобоҷон мо пидарак гап занам. бобоҷон су тамон гап занам. була аллоҳ хорит кунам. мусалмони тамоми тоҷик тамошодора. муҳимии кор дар оне астае ки мо кора нагузорем хомӯш шава. чунин корҳо хеле ҳам зиёд мешава ки одаморо зулм мекунанд, нисбатшон хабшон медоронанд ва коро хомӯш ида мерава. ягон кас чораам дида наметонад. мақомот ҳами кора пеш бурда наметонад, чунки ҷабридаҳо муроҷиат намекунанд, арз намекунанд ва ҳолатое мешава ки аз даъвошон ҳам мегарданд. лекин агар ки мо сарҷам шем ва талаб кунем ки ин одамо ба ҷавобгарӣ кашида шаванд, чунин корда аллакай чора дида мешавад. талаби мардумай, чунки ино хатаранд. тамоми тоҷик тамошодора. провокатсия хои тамоми мардум тамошо дора мега бо ин провокатсия дигараш.
яъне ки дар саволҳои ма чӣ чизи провоцированӣ буд? Ман просто савол дода иста будам ё ки худ маънои калимаи провоцирован намедонӣ. Занои тоҷика тамоми мардум тамошо доранд, шумо буровардаги инша дар эфир. Ман не. Дар видеое ки ман қатъӣ далел кардам, занора ман видеошонро намонда будам. шумо мондин. Оне ки тамоми мардум дидест аша сабабгор шумоен. Шумо агар ки мехостен равен дар асл ҳолата бифаҳмен, ҳоло ма дар охир мегӯм ки шумо бояд чӣ кор мекарден агар ки асли воқеаро фаҳмидани мебуден. Ва як чиз дигаро шумо фикр кунен, барои тасаввур мисол биёрен хитонда. Додари хурдӣ дорен мисол. Ягон корда шумо гунаҳгор мешен. Нисбати ҳамун додаратон мақсад ягон ва угаваритш мекунен, ягон қанфитш мехарен ки падартона нага. Ва падартон бозпурсӣ мекунад аз аму. Бозпурсӣ мекунад, шумо дар инҷа ҳузур дорен. шумо гӯш кардестен, шумо боварен ки додаратон ба тарафи ба хубии шумо гап мезанад. лекин падартон як намуди савол метиҳад ки аллакай дурӯғ фошидан мегирад. Савол дар шумо, ҳаракати шумо дар ҳамҷа чӣ мешавад? ҳаракат мекунед ки гапа бибарен, дуруст? Ва ҳамин гуна ҳолата оё шумо диден дар бозпурсии ман? Қанчоқ, тура гуфтаст даҳам бо ту чӣ провокатсия дорӣ? Қанчоқ? Мома қатиш гап зан. Момаҷон медонад чӣ гапае. Саго фарин задаги шамат адказ ҳамин вай гап. Момаҷон ҳаракат кардестае ки гап аз даҳани ин духтар наброяд. Дар вақти бозпурсии ман момаҷон фаҳмид ки ман фисёравно ба он нигоҳ накарда ки ира гапам ёд додагӣ бошанд, гапам меброрум. Танҳо басандае ки одам қатима суҳбат кунад. Тамом. Момаҷон ира медона. момаҷон чандин бор қатима дар эфиро суҳбат кардаги медона ин кора. Аз ҳамин хотир гирезондестай духтара дигара файрод кардестай. Ту барои чи дигарша файрод мекунӣ дар ҳолате ки ман сухан мабои тамом накардам. Мисол мегирем. Ина ман бошам, ту бошӣ, тамоми одам. Мисол ту ман мешинам хеле марҳамат мегум гап за. Духтара мегум нақл кун мисол. Якумш ки набояд ҷабрда дар назди золим иштагӣ боша. Адин гарчанде ки ҳам хеле мешид мегуфтум гап за. Ман намебридам. Чӣ хеле саволиш мети мегуфтум бите. Дуруст? Розием ба ҳамин фикр? Бале. Лекин одам чӣ кор кардестай? Гирезондестайша. Момаҷон, бу дар эфири Аёб мегӯ ки гуноҳи ту чиай? Гуноҳи ту чиай мегӯя? Пӯшонидани ҷиноят. Чунин модда дар қонуни ҷиноӣ ҳаст. Далил дар корае ки ту чӣ хел ҷиноятта пинҳон кардӣ. Мо дидестем. Дал шимерем. Ҳоло давом дора. Басанда нест. Лайк мондона бардоро фаромӯш накунед то ин ки ин тарафи золимо бинанд ва фаҳманд ҳар як вақте ки шумораи одамои ҳақбин зиёд мешавад, ҳамин қадар ино мағлуб шидан мегиранд. Хоҳарам гуфт ки айдарни корхонаи диҳнахӯд гуфт фарҷон мебахшед. Ман дар рӯз ҳавол мадбуд накардам. Ман дар рӯз ҳавол мадбуд накардам. ин модаре аст ки далер корш дуроварда кард то диҳнахӯш карданд. Ман дар рӯз ҳавол мадбуд накардам. Не, хоҳара ҷавоб дид, қанчиқ медум провокатсия. Фаҳмидеси? Ҳаракат не мега. Не. Калимаи неро шунавиден? Мегӯ ман дар ин савол ма ҷавоб мабуд накардам, мега не. Ман дар рӯз ҳавол мабуд накардам. Не, хоҳара ҷавоб дид. Намондестай гап занӣ. Намондестай ки ӯ гап занад. Як кас дигара бироварда, яъне ки бо ку бинем тура мо чӣ хел гап нишон даги бидем ку бо ту состар гап за ки и духтар бой додестай. Дурун дилиш нера мега. Гуноҳит чияй, момаҷон? Дар рафти бозпурсӣ кор карда мешава маҳз бо несастиковкаҳо. Махсус ҳамин хел навияшови саволо дода мешава ки баъдан уже бо кушодтар равшантар шава. Вақте ки ту нигоҳ кунен, мега ки гунаҳгор нестай. Моменти муҳимша дар ҳамиҷа дар эфир гапздагиш гуфтагае ки гунаҳгор нестай дар ҳамин кор намедонист. Ту гунаҳгор набошӣ. Чӣ дар корай ба кадом ҳолат ту ба хотири ҳифзи ки ваёра намемонӣ гап зана. И онеро нишон метаҳад ки ту медонистӣ. Саго фарин задаги шамат адказ ҳамин вай гап. Ба ғайр аз они медонистан рӯйпӯш кардани ҷиноят, бо ба замин мехостӣ ки ҷинояткорора ҳифз кунӣ. Барои чӣ? Нигоҳ кунен, мегум гӯш кунен. Якумаш, агар ки ҳамин кор реална рух додагӣ боша, ҳамин кор дар аслам боша, ҳамин духтар бироя кушод гап зана нақл куна, ту гунаҳгор ки набошӣ, ба ту чӣ зиён мерасад? ҳамин хел аст дӯстони азиз. Агар ки ҳамин гунаҳгор набоша, ҳамин духтара мона ки бо ман хуб суҳбат куна, открита, ман савол доштиям, ҳамаша гап зана, дар натиҷаи ҳамин рафти ҳамин суҳбат ба ҳамин момаҷон чӣ зиён мерасад? Ҳаминро дама бигин. Позитсияи момаҷон дар инҷа пуштибонӣ аз ҷинояткорай. Бинен юристо мувофиқи кадом моддаи. Ман медонам албатта ин моддаҳоро. Ман медонам, лекин ӯз ман биром ҳамаша агар бихонам бо 5 минут дига дар ин моддаҳо сарф мекунем. Ту аз худо наметарсӣ. Шахсе ки аз худо наметарса, магар аз банда метарса? шахси худотарс рӯи рост гуфт ки ҳо пули масҷида гирифтам, мехостум бизнес ма рушд кунам, баъдан ба хай доходам зиёд шава, ба айсари бигирам. Ту ҳақ надорӣ. Ҳақ надорӣ ту ки аз суми ки барои масҷид ҷамъ шудагӣ ту гирифта
کاری خطا پیش بری و البته که تی کارا پنهان کردی از مردم پنهان کردی بعداً آشکار شد لیکن حالتی از مردم پنهان کردن مگر تو نمیدونستی که الله بو خبره میدونستی پس چی بکردی چون که نمیترسی قایت باید چگونه گپ زنن تی یک ناکسی کثیفی خوین این همه ملت و مردمی هسته خوینی ملی هسته خوینی دولتی شما خوینای هستین که به مردم خیانت کرده استین یا پرووکاسیونی اگر تو غمی مادری تاجیکا بخری این کارا رو نمیکنی میفهمی کدام کار رو نمیکنم یعنی که عرضشون نمیرسونم با دادگاه همین کار رو نمیکنم تا همین رو میخوایی شما میخواستین که علاقه برایم به شما به ویدیو و شما همین کارایی کردین که امروز در نزد ویدیو مجبورشین در نزد ویدیو مجبورشون کنین از پشت اکران برین مجبورشون کنین که خب کنن یا بار شما فکر کنین میگه که ما را باید از پشت به اکران زنگ میزدین میگفتین همین خیلی گپای حل کنین ما میدونیم شما چه خیلی حل میکردین ما میدونیم شما چه خیلی حل میکردین و این شما در اکران نشان دادین چه خیلی حل میکنین اما تو اگر من گناهگار من پدرنالت اگر من خوین اگر من سگم باشم اما حرکت منم یک زنی تاجیک او چی میشه خب تصدیق از طرف تا نگین که مثال مایرا خوین میگم خودش گفت اگر سگ و خوینم که باشه او چی یک مادر نمیرزونه دیگرش خب یعنی که تو خود تصدیق کرده که تو خوینی سگی اوزی سانگبوری صبوره کمبوره کلی وای میبره جولی بیشو سر میشه باز دوستانی قطره تف فیدنگر کو او رکلاما کو تبزا یانگارا بخونه پشتیمه پروانه که شری نری اینا میگه پیترا ما ترام خیلی میکنم کنم خیلی سارتا کنم خیلی یا نمود پشایمونی میکنم اینه میگه یا نمود پشایمونی میکنم اینه میگه کو تو فراموش نکنی سخنای مرا چندین بار یانگا ماترا یا نمود نیکتا یا نمود توارکو فراموش نکن گوز قطعی آتش جنگ نکن که کنود میسوزه از به ما قطعی نیک تواری دیگه گپ زنم مات کار دارم ولی دوام داره کاریت توار ماترا یا نمود بلا متهمید میکنم از بیست من نیکگدا ما ایو ذاتی رنگ شما بناموسان هستم که قطعی دیگه بلاگرها ایدزانی تا داشنامه کردی بعدن دست دادن ما در کنی و خیلی توار چو میزنم که مرا خیلی گاب میزده با میگشته با میگفته که بیا همه تیم میکنیم دست میتیم دلش جورا میشه ما در کروت چو میزنم این گپایت خیلی پروستاگ نمیسته ولی خندیدم بگی پاکاش تو خندیدم بگی پاکاش تو اینای تواری دایوسی دیگهش خب خوش گوش میکنه ما خیلی اینای تواری دیگهش خیلی کوز کردگی ما دایجا سلام علیکم و رحمت الله کی واز دیدین کو کودک خچا دانت بگم گفته که امروز نه خیلی گاب زده است با برازان تا برون میگه سلام علیکم و رحمت الله اکا سلام علیکم و رحمت الله و علیکم السلام نام من صبور 20 سال میشه که در همین شرکت کار میکنم مقصد که مشغولی با کارهای جنایی در همین شرکت کار میکنم اینا به نظر بگیرین یعنی که این کار شای آدم دوام 20 سال دوام میتیه نسبت چند آدم کردگی کو زیاده ای 5 میلیون 10 میلیون همین خلق تاجیک اومده هر سال همینجا کار میکنن میرون هر ماه زیاده ای 50 نفر آدم خونه میره برای که 10 میلیون خلق تاجیک یعنی که تویس حوالی تاجیکستان جمع کرده نسبتش هم خیزون کردگی خب یارم به نظر بگیرین یعنی که سخنهای خودش از منه 600 نفر آدم ای اینا بود در پرموی فیلم که همه ببینن مقصد همین اولی که ما 1700 سوم بود آوردیم 2300 کردیم 2700 کردیم 3000 کردیم 3100 سومش کردیم از فرصت مناسب استفاده برده رکلام کرده است ایجا تا یعنی که یوکن گپ در باره چیه مشکلی در باره چیه ایجاش رکلام کرده است که معاشمون چند قدره تو کدام اندازه کارشمو دوام میکنه خیال میکنی معاش چی 10700 کردین چند کردین شما نمیدونین که دیگه نول میشه ایشا نمیدونین نه 3000 کردیم 3100 سومش کردیم پاتنشو میکنیم چکوش و پلاتید میکنیم برای همین بهبودی همین خلقی توجیک ما کردیم اینجا یگان کس فید نمی زلاوشون گرفته پاسپورتاشون پاسپورت گرفتن یگان کس حق نداره پاسپورت شهروند گرفتن حتی پاسپورت زلاگ موندن درست نیست این خود جنایت